аммо мегӯям писарҳо баданд. хоҳарам, писарҳо лухтак надоранд. дарди дил кардану ҳарф зада наметавонанд. нигоҳ кун, вақте асабӣ мешаванд фақат метавонанд асбобозиҳояшонро яктараф партоянд. писарҳо ҳатто ашк ҳам намерезанд. охир метарсанд ки мард буданашон зери суол биравад. мешунавӣ? аз садои гиряҳояшон ҳам бесадо аст. бо як оғӯш мешавад дили ҳар мардеро сода ба даст овард. нигоҳаш кун, вақте хаста аст, вақте бемор аст, вале дилсӯзе барояш нест. падарат вақте модарат нест, бубин ки чӣ қадар пир аст. медонам аз писару нороҳатӣ, хоҳарам. медонам фарёд мезананд.